Дуститони кули Узбекистон гуфт ки Гулнора Каримова духтари бузурги раиси ҷумҳурии пешини Узбекистон Ислом Каримов бо қарори додгоҳи вилояти Тошканд аз 21 августи соли 2015 дар боздошт буда озодиаш барои 5 сол маҳдуд шудааст. Дуститони кул дар як баёния рӯзи 28 июл гуфт Каримова баъди он ба ҳабс гирифта шуд ки додгоҳ ӯ ва шариконашро ба чанд моддаи қонуни ҷиноӣ аз ҷумла фирор аз пардохти молиёт ё андоз айбдор кард. Дуститони гуфтааст духтари президенти собиқи Узбекистон дар рӯбарӯи иттиҳомоти нав аст, чун ҳанӯз тафтиши қазияҳои марбут ба ӯ ҷараён дорад. Бар асоси баёния Гулнора Каримова ба қалоби нағзи қонунгузории гумрукӣ, пинҳон кардани асъори хориҷӣ, нақси қоидаҳои тиҷорат, сохтакории аснод ва қонунигардонии даромадҳо аз рӯи ҷиноӣ муттаҳам мешавад ки дар маҷмӯъ ба беш аз 1 триллион сӯми узбакӣ 1 миллиарду 651,8 миллион доллари амрикоӣ баробар аст. Дуститони кули Узбекистон мегӯяд ки ин айбномаҳо дар асоси ҳуҷҷат, шоҳидии шарикони боздоштшудаи Гулнора Каримова, сухани ҷабрдидаҳо ва тафтиши баъзе ширкатҳо аз ҷумла ширкатҳои офшорӣ таҳия шудааст. Мақомоти тафтишотии Узбекистон гуфтанд дар ҳудуди 12 кишвари хориҷӣ низ дороӣ ва моликияти Гулнора Каримова ва аъзои гурӯҳи ӯ ба миқдори миллионҳо доллар кашф шудааст. Онҳо аз ин кишварҳо талаб карданд то ин ҳама дороиҳоро боздошт кунанд. Аз ҷумла бино ба қабли тафтишот Гулнора ва шариконаш дар Швейтсария ба ҳисоби беш аз 770 миллион доллар ва як вилла, дар Шветсия 30 миллион доллар, дар Фаронса кушки Шато де Груси, дар Латвия беш аз 16 миллион доллар ва дар Русия беш аз 8 миллион доллар пулу хона доштанд. Зоҳиран ҳамин муомилоти пурасрори молии Гулнора Каримова дар хориҷи кишвар ки дар замони зинда будани падараш боис ба сару садои зиёд шуда буд, боис ба суқути ӯ гардид. Номи Гулнора бо чанд ширкати ҷаҳонӣ низ тавъам аст ки барои додани ришва барои фаъолият дар Узбекистон айбдор шуданд.